ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз барои шумо чил сар барраҳои фурӯшие пешниҳод кардоастем. ҳама касе дар сари видео як текта лайк монтон, каналба обязательно подписация кунтон. Агар барраҳоро боштагар видеолука то охириша тамошо кунтон, дар бораи барраҳо маълумоти пурратара гиртон, баъдан занг зада беморол харидор намоятон мешавад. Адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафур. Дӯстони азиз, якум партияи мова обше 30 сар барра мешавад. Дӯстони азиз, дуюм партия бошад, дуюм партия 10 сар хушхор барра мебошад. Якум партиянги дӯстони азиз гӯсфандо 15 таш нар, 15 дигараш мода. Дӯстони азиз, хурдан саломатшон зуд ягон хел камбудишон нест. гӯсфандои оригинал бо нархи дастрас. Мо ҳама вақт нархҳои арзон ки мемонем, иштобаки гифтаги одам арзон харидам, барака ёфтам ҳамин моло гӯ. Дӯстони азиз, ҳамина барои шумо имрӯз 40 сар барра пешниҳод мекунем. кадомотон пулатон расад, ҳамаша харидор кунтон. агар не якум партия харида метавонам гӯйтон, агар ман якум партия харидор кунтон, хоҳитон дуюм партия бо арзонтурашам ҳай. Дӯстони азиз, якум партияи гӯсфандо дӯстони азиз масчо ки афғони гӯсфанд гибрид кардаги гӯсфандо буд. касоне ки харидор боштагар марҳамат 30 сар барра ягло харида метавонам гуфтаги одамо боштагар. имина барои шумо 15 та нар, 15 дигар мода барраҳое пешниҳод мекунем. синни солошон 2 та ё 3 та гӯсфандо майдатарашай 2 моҳа. Дӯстони азиз, мондагиш ҳамаш 3 моҳа, 4 моҳа то 4.5 моҳа будааст. хурдан саломатиш зур ягон хел камбудиш нест гӯсфандо. дӯстони азиз, мана касоне ки аз Бобоҷон Гафур боштагар рафта дида харидор намоятонам мешавад. не ако мо аз тарафои Россия дигар давлат занг задостун гуфтаги одам боштагар масъалаи дастафкашам гуҷое ки набошад мебинад. фақат амн гуфтаги нархҳоро харитон дастафка мекунад или камакак арзон карда дастафкаша ташкил мекунад соҳиби мол. дӯстони азиз, агар дастафкаш аз тарафи худам гӯйтон, агар бо арзонтар карда метавад соҳиби мол мошинатон бошад арзонтар карда метавад. хулас калом, инак масъалаи нарху навои гӯсфандо. дӯстони азиз, ино оптум фурӯхта мешавад, як дона ду донаш фурӯхта намешавад. одамое ки ако мошинама алиш мекунам гуфтаги одам боштагар ваёям алиш вариант нест. алишба хулас калом, масъалаи нарху навош ҳамин 30 сара оптум харидор боштагар. масъалаи нарху навош 2250 сомонӣ боз камутун муомила дорад. плюс масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад. фақат территорияи Хуҷанд дастафкаш ройгон аст. дӯстони азиз, аз дигар тарафҳо амн гуфтаги нархҳо камакак хуш мешавад ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол мебинад. дӯстони азиз, гӯсфандои якҷоя. дӯстони азиз, ино чиндаги не якта дута кӯда чиндаги не, ино гӯсфандои якҷоя. мана касоне ки харидор боштагар оптум харидор боштагар марҳамат эношон як м будааст. дӯстони азиз, ман энаш чизе будагиша намедонам, лекин хулас гӯшаш бурдагиша ба фикрам м мегӯяд. гӯсфандои якҷоя хулас калом, гӯсфандои гибрита афғоне ки масчо гибрид кардаги гӯсфандо. дӯстони азиз, хурдан саломатиш ҳама тарафаш беҳтарин гӯсфандо. касоне ки барои мол кардан харидор ҳастанд, марҳамат имина барои шумоён бо нархи дастрас пешниҳод кардаостем. инак дуюм партияи мо 10 та хушхор барра мебошад. инҷа бошад дӯстони азиз, аз 2.5 моҳа то 3.5 моҳая будааст. хурдан саломатишон зур ягон хел камбудишон нест. дӯстони азиз, нисбат ба якум партия ино сал арзонтар. дӯстони азиз, мана касоне ки дуюм партия мехарам гуфтаги одамо боштагар, имина барои шумо зард ки гӯсфандо сиёҳ аралаш карда мана пешниҳод кардаостем. ино нарху навошон бошад. дӯстони азиз, ино оптум фурӯхта мешавад бо нархи 2050 сомонӣ ҳар як дона барра. дӯстони азиз, ҳамин 10 сар ба агар пулатон расад, мана ҳамин 10 сар баррачавора харидор намоятон. зинду сарбаланд бошон. аз канали мо дур нашавитон. ҳамин хел барраҳои арзон ҳама вақт дар канали мо мешавад. мо ҳаракат карда бо нархи дастрас барои шумоён пешниҳод карда мегирем. аз шумо дастгирӣ якта лайк, подписация кунтон. агар меҳмон боштон, агар гӯсфанд хароб боштагар гӯсфандоро харидор намоятон. зинду сарбаланд бошон. дӯстони азиз, ҳаматон барои тамошогиритон раҳмат. подписчикони азиз.